салом алейкум, подписчикои канали Ройгон Авиа. Ҳама каса сӯзаи хубе, саломатиё хубай. Бародарои азиз, чӣ хеле ки мебинед, айни ҳол ман қарор дорам дар автовокзали Котельники. Рӯзи ҷумъа рейс ҳастай ба хатсайри Москва Регар. Ширкати Хуҷандтранссервис автобусои нави хича харидорӣ кардага ай Екатеринбург мерава ва инчунин ай автовокзали Котельники. Автобусои Қазоқистон қади кору фаъолият мекардан, шартнома яъне бекор карда шуд. Фақат автобусои Узбекистон, автобусои Азиян Экспресси давлатии Тоҷикистон ва инчунин автобусои нави ширкати Хуҷандтранссервис фақат хизмат мерасона ба шумо. Шумо метавонед ки биёед ба чашми хитон ай пешӣ бибинен автобусора. Мо рӯз то рӯз кӯшиш мекунем ки беҳтарин яъне беҳтарин шароитро барои шумо муҳайё бигардонем. Ҳанӯ чӣ хеле ки шумо мебинед, айни ҳол автобуси нав яъне автобусои нави Узбекистон шартнома бастагиан то границаи Регара Азиян Экспресс Душанбе Хуҷанд мешавад. Айни ҳол ҳозир ман салони автобуса нишон метавонам ба шумо дар кадом ҳолат қарор дорад. Хеле ки шумо мебинед салонша тозаву озода бе ягон запхи лишни, ҷои ручной клад, хурдани 5 кило метавонем бигирем, багаж 25 кило. Яъне як сумкае ки дар граница фаромӯш накунем бародаро, дар граница сумкаҳотона мегирен мегзарен, штоби вазбин набошад ва шумо хитон бардошта битонед. Ширкати Хуҷандтранссервис шартномаи нави хича автобусои нави Узбекистон, давлати Узбекистон хати яъне барқарор кард. Сафар мекунанд то Регара. Рейс рӯзи ҷумъа соати 10 шав ай автовокзали Котельники мерава. Нафарое ки қарз дорен, залатои корона ё ки штраф дорен, вақте ки делаи шумо да судебни пристав рафтагиай автобус қати рисковат накунед, шуморо мегардона. Пешаки штрафотона биспорен, проверка кунед хитона, залатои корона судроӣ накарда боша делаи шуморо. Ва нафарое ки документ надорен, возвращение народина гирен, ба возвращение народинара метавонен ки гизарен. Ва нафарое ки намехоҳем возвращение народина гирифтан 2,5-3 қатитон мегирен. Ширкати Хуҷандтранссервис шартномаи наве ки бастагиай автобусо сапровождающий доранд, яъне қати шумо сапровождающий одам мерава то граница Регара. Подписатсияро фаромӯш накунед, класса дареғ надоре. Метавонен ки занг занен рақамҳои болои экранда ҷои хитона брон кунен ва биёен дар хиники дар берун набестем бисёр ва даромада шинен. Ногуфтанам она ки бародарои азиз, кӯдакои майдара, модарора, хоҳарора, апоҳора кӯшиш кунен ки ба самолёт равон кунен. Автобус барои бачаҳои ёшай, барои нафарое ки дар автобус рафтагӣ омадагианд. Шумо 4 сутка дар раҳен, шобе азоб накашанд кӯдакои майда, модарое ки саломатишон хуб нест, азоб накашанд. Ба ҳамин хотир ман чӣ совет метиҳам, самолётам дорем, метавонем ки ба рақамҳои болои экран занг занед. Самолётам ба нархи дастрас шумо да менависем. Кӯдако, модаро, хоҳаро кӯшиш кунем ки ба самолёт парвоз кунед. Расо рӯзи ҷумъа соати 10 шав ай автовокзали Котельники то Регара. Нархиш 8500 рубл. кадомое ки шароит дорен, метавонед ки самолёт хати парвоз кунед. кадомое ки мехоҳед чашмтон ҳуй шавад, дунёи озода бибинен, метавонед ки ба рақамҳои болои экран занг занед, ҷои хитона брон кунед. рӯзи ҷумъа омада ба Тоҷикистон сафар кунед. Рӯз то рӯз ширкати Хуҷандтранссервис барои шумо беҳтарин шароитҳоро кӯшиш кардааст ки муҳайё бигардонад. Автобусое ки 3-4 рейсе ки дар рейсҳои пешина ба мушкилиҳо дучор буданд ва мардум норозигии худшона баён карда буданд, ман ай номи ширкати Хуҷандтранссервис бахшиш мепурсам ай шумо ва шартномаи автобусҳои Қазоқистон бекор карда шид. Фақат автобусои Азиян Экспресс, автобусои ширкати Хуҷандтранссервис нав харидорӣ кардагай ай хидиш ва ширкати Узбекӣ хизмат мерасонад ба мову шумо. Иншааллоҳ сапровождающий доранд ҳар як кадомаш. боварӣ дорам ки ҳар як хатогие ки мо мекунем рӯз то рӯз ислоҳш мегардонем. берун бениҳоят хиникай, хиникира хиники нагуфта, сардира сардӣ нагуфта, канали Ройгон Авиа дар хизмати шумоай. Ба ҳамин хотир подписатсияро фаромӯш накунед. классҳои бепули хитона дареғ надорем. Бародароҷон, чӣ хеле ки шумо дар видео диден, айни ҳол ман қарор доштам дар автовокзали Котельники автобусои нав харидорӣ кардагиай ширкати Хуҷандтранссервис худаш, автобусои худаш сафар мекунад ба Тоҷикистон. Шартномаи байни ширкати Хуҷандтранссервис ва автобусои Қазоқистон бекор карда шудагиай. Дар ки ҷое ки шумо мебинед
автобусҳои рақами давлатишон қазоқӣ шумо метавонед ки наравен. ду сересе ки автовокзали котельники сафар кардан мардуми мо ба мушкилот дучор шидан. ба ҳамин хотир ширкати Хуҷандтранссервис бекор кард шартномаша ва айни ҳол автобусҳо рақами давлатишон узбекӣ ва рақами давлати тоҷикӣ сафар мекунад то Регара, Хуҷанда, Душанбера. Хуҷанд, Душанбе рақами давлатиш тоҷикиай, Азиян Экспресс, автобусҳои Азиян Экспрессай ва то Регара автобусҳои рақами давлатишон узбекиай шартнома бастанд. Ба автобусҳои навай дар ҳолати хуб қарор доранд, шуморо бурдан мерасонанд ва ҳар як автобусе ки шуморо мебарад сапровождающий дора, яъне сапровождени қатъӣ мебаранд. Нархи автобуси рӯзи ҷумъа 8500 рублай то Регара ва бо мерасонем ки кӯдакҳои майдара, модарора, апоҳора, хоҳарора кӯшиш кунем ки ба самолёт равон кунем. Билетҳои самолётам дорем ба нархи дастраса. Иншаллоҳ кӯшиш мекунем ки ба ҳадди имкон ба нархи дастрас шумо да билет нависем ва нафарое ки буҷетшон намераса беҳтарин шароитҳо автобусҳоро яъне барои шумо муҳайё кардагем. Ай автовокзали Котельники рӯзи ҷумъа рейс ҳастай ба хатсайри Москва Регар метавонен рақамҳои болои экран қатӣ бронировать кунед ҷои худтона бешубҳа бе ягон тарс биёен ҷои худтона соҳиб шавем. Дастгирии канала фаромӯш накунед. Хиникира хиники ногуфта ҳаракат кардестем ба хотире ки нафарое ки дар ҳолати душвор қарор доранд 8500 рубл то Регара ташкил кардем ки то ки шумо имконият пайдо кунед ба ватан сафар кунед ба назди падару модаро, ба назди зану фарзандотон. боварӣ дорам ки видео шумо да маъқул шид ва дастгириро фаромӯш намекунед. Худо ҳофиз. видеои ояндада иншаллоҳ саволое ки шумо метиҳед кӯшиш мекунем ки ба ҳар саволи шумо ҷавоб гардонам. Muhtaram Pakistan Roygon aviaynamo sog' salomat ba vatan rasidi. Hamma tinch sog' salomat. Xudoga amonat.